ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, занҳое ки мехоҳед дар хона шишта пули калон кор кунед, марҳамат, ширкати Атоми ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунад. духтарако, дар рӯи экран рақамо мондагиад. Кор дар ширкати Атоми чӣ хеле ки медонед беҳад осонай, дар иҷа балотон намесӯза, аз вани он ҳеҷ вақт намеғалтед ва ҳар моҳ маҷбурӣ ягон чӣ намехаред. дар 6 моҳ як бор харид мекунед ва вақте ки регистратсия шудед метавонед корро омӯзед ба харида сар кунед. мисол нест ки сразу шумо кор доред, сразу бояд харид кунед, бал ҷамъ кунед ё команда кунед. Не, ҳамаш оста оста. барои ҳамин касоне ки мехоҳед ки кори осон, расходи кам ва маблағи калон ба даст биёред, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда бинависед. моҳиди кор ҳамаша хушрӯ шумода мефаҳмонем. кор беҳад осона, регистратсия ҳамаш осон, содда барои занҳои хонашин. расходи зиёд надорад. главный чизе ки шумода маъқула и расходи кам ва именно ҳамин ширкати Атоми ки ман худам шахсан кор кардастам ва зиёдаи 2500 духтарако даги дасти ма, яъне да командаи ма кор кардастан, беҳад ай ҳамин ширкат миннат доранд ва ҳамин хел кора осон кардагиашон ки ҳар рӯз мехоҳанд харид кунанд. мо мегӯем не, дар 6 моҳ як бор харид кунед. барои ҳамин дӯстони азиз, марҳамат, рӯе дар ширкати Атоми қатъи мо ҳамроҳ кор кунед. тамошобинои азиз, ҳамин гуфтам ки мо дар ов гузарондастем, пиши хонаи мо иҷара чиқри кардиян фаромӯш шуд. три доченьки гуфтанд ки ова кай бешӯем, ҳоли бе корхонамон нашӯем, ҳоли ов наомада ки ҳамин хонаомон алол бишӯем. так что ждите, мешӯем, ова мешӯем. ана иҷара чиқр кардан дар кор то хонаи ҳамсояра. короче корбора рӯи миллион ҷама сари задан ямити мерам бояд бегаи и қадар асбоб айҷо ини меай худмоной кеза доде амбура ба овро бигирена кадом марда гонде ма шафта амбур кадода не амбур наёя куфт мурдагит. дӯстони азиз, ман имрӯз офтобӣ ҳай куртка пӯшидам, на всякий случай боварӣ нест. дилафрӯз омадем 3-5 торт харид. месинаи дем дилафрӯзда барои мактаб бо пагада ботанический раиса мегӯяд таж дар банки милли кор мекарда боша. телефон ма чиркин бошаю. не хеле тортои калон гирифтан дар кор ки ҳамаи ёда браса. қабле набдиам қайса 74 сум. ки не ба маза. خلاصه ما اینو میشه گرفتیم یار کی رئیس دادم مقبله اینه یخ شو نه مایده حقا مایده هم یا گلا ودامم ایران پتیشکو یار زونای پتیا مایده قاقا گرفتیم چه بسایشه برای مکتب تیار شد. بگذار تاکسی مونده کجا باشه چون دخترها در مغازین سمانک برآمده. وقتی که من رسی رفته بودم سمانک گفته بودن نبود، اینا نو برآمده. ریحان قاق، پودینه قاق زور тамошобинои азиз, салом алейкум. омадам сиёма. бовар мекунед бо меге ки тағқид мекунед охир намкарда душанбеси ку як проблемаи зиёдтия. ман москва рафтам, афсус ки ман сбербанк накушодам, даже ждат накардам. ва сбербанк мана невыгодна буд. ана ҳозир ҳамин душанбесити беҳад моро ғам додиста ки як карта доштак, як шиносам ба номи ма буд. 2 рӯз шуд мо давотав дорем. сим карта биёр, паспорт биёр, итари биёр, утари биёр. бахто безор мекунам, мегем ай баҳри ам пул бигзарем андеву. не ай баҳри пул гузаштагим
просто принцип да рафтагим. Агар не свои пул мегам ай баҳри пул гузаштам. Мо сене мо принцип да мерем. Чиба пули мо да у бояд беста. Ам хали бо инами душ хам бесити омадестам. Ҳаво имрӯз абрнок. 9 март баъди праздникҳо. Ана ҳозир мерем кани бо чӣ меган ма? Сим-карта меган. Шо ҳал кардем, паспорт гуфтан, мобилни версия. Бо ман намедонам бо чӣ боҳона меован. дӯстони азиз, дар бораи Душанбе Сити гуфтум мегум то на омадам та ёдам расид. Хулоса дӯсто бовар мекунӣ мери ҳар дафъа як проблема да. Чӣ ба ҳамхелияи ҳамин ширкати Душанбе Сити ман намедонам, банки Душанбе Сити вақте ки колл-центр қати гап мезанӣ 1 соат переговор мегзаронӣ, мега паспорта гир биё. Вақти паспорта мебарид ариза чӣ хай хулоса ман рафтам. Ариза банавис ки короче пултада хато омадагиай. Ана баъд дар давоми 3 рӯз мо шумо да восстановит мекунем. Хабо ман мегум ки охо ишам картаи ман ишам ҳардаш да я ном омадагиай биги да и парто не барои и 3 рӯз дар кор бидай. хулоса инами хеле да барои ҳамин шумо дӯстои азизе ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунед чӣ тавсия метиҳед чӣ карта кушоем мо ки ҳамхали проблема надошта бошад. барои ки монда шидем аим Душанбе Сити. Пулш мегзара чекш намеояд, чекш мегзара пулш намебиёяд. Ними шав пул мегзаронанд бечор роӣ мекунанд ки гузарондем мода пул нест. Ждат кне мегзаратон мега да. Ама наметонам ӯ одам бугум пиёзи бе ман намедонам пулита омада ё не оз мо тра регистратсия намекунем оз мо намедонем пулита омад ё не. Вай мега чиқади одамони серьёзне пули ма рафтаги ина чеки ма Душанбе Сити бошад мега ждат ки мо оз интернет надорем мега Душанбе Сити оз мо свет надорем мега. барои ҳамин дӯстони азиз ягон банкеро тавсияте ки проблема надошта боша инам хеле ки мо свет надорем мо интернет надорем. хулоса шумо чӣ приложенияҳои мобилӣ короче кошелёкҳои мобилӣ истифода мебарен ва чӣ карта удобнитара. Аз соле ки ман Германия омадагӣ ман Душанбе Сити истифода бурдагӣ. ман дорум эсхатане ки истифода набурдам. будем чанд банки дига маҷбурӣ кушодан ма истифода бурдагӣ нестам. алиф доштам, алиф мара подводит кард, дар Россия кор накард. ман дига қарм кард, гуфтам тамома қатъи кор намекунам. дар Беларусия кор кард, ман тонистам пул снимать кардане ки дар Россия кор накард. ман дар аэропорт барои алиф шида мондум, барои ки виза кор намекард дар Россия. не ки ман вақте пеша рафтам пурсида будам ки ман метавонам пул гирифта дар Беларус ё дар Россия. гуфт ҳо метавонӣ, ҳамин сентябр буд. хулоса дӯсто чӣ тавсия метиҳед ай чӣ карта истифода барем ки ҳамхеле проблемаҳо кам шава. умуман фикри шумо мада муҳим ай. барои ҳамин дар комментария бинависед фикротона. касе хонаи мо омад. ҳамида хайр дӯстони азиз, то видеои оянда. Асалом. Мудане худой ман бурем зур. Хонаи зур. бугу тез бурам аша омадам. хонаи зур меравем а? равшан чек. ҳамада хайр бугу. то видеои оянда подписаться кунем бугу. намегӯй. ва меган равшана нишон те. ин наместада яҷо ки майра нишон чим. ҳамара хайр бугу. хайр подписаться на канал колокольчик. тез ки. тез ки. Гражи. Покажи.